салом бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии вақтро бо муҳимтарин хабару гузоришҳои давоми рӯз аз телевизиони Душанбе манзуратон мегардонем. Дар студия бо хабарҳо Валиҷон Шарифзода. Дар оғоз мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати хабарҳо. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз як гурӯҳ сафирони нави давлатҳои хориҷ эътимоднома қабул намуданд. ташкили чорабиниҳои идона ба муносибати рӯзи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе. Душанбе мизбони мусобиқаи байналмилалии ҷоми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид бар Шоҳмод. Сабқати варзишгарон аз 16 давлат дар ин чорабинӣ. 11 ноябр дар қасри миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз як гурӯҳ сафирони нави давлатҳои хориҷ эътимоднома қабул намуданд. Роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронии сафирони навро ба муносибати оғози фаъолияти дипломатияшон дар ин маснади масъул дар Ҷумҳурии Тоҷикистон табрику таҳният гуфтанд. 11 ноябр дар қасри миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз як гурӯҳ сафирони нави давлатҳои хориҷ эътимоднома қабул намуданд. Зимни маросим ба президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сафирони нави фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Мардумии Чин Го Ҷитсюн, Иттиҳоди Аврупо Радослав Дарский, Подшоҳии Дания Еспер Вар, Ҷумҳурии Юнон хонум Екатерини Ксагорари, Ҷумҳурии Эстония Яап Ора, Гурҷистон Давид Котария, Подшоҳии ҳошимии Урдун Ҳамза Ал-Умарӣ, Буркина-Фасо Аристид Рапугдонба Людовик, Ҷумҳурии Аргентина Себастьян Сайус ва Ҷумҳурии Доминикан Алехандро Ариас Сарсуэла эътимодномаҳои худро бо паёму дуруд аз роҳбарияти кишварҳояшон тақдим карданд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронии сафирони навро ба муносибати оғози фаъолияти дипломатияшон дар ин маснади масъул дар Ҷумҳурии Тоҷикистон табрику таҳният гуфтанд. Президенти кишвар таъкид доштанд ки асоси сиёсати хориҷии мутавозину сулҳхоҳонаи давлати Тоҷикистонро усули дарҳои кушода ташкил медиҳад. дар такя ба он мо робитаҳои дӯстӣ ва ҳамкории барои ҷонибҳо судманди фарогирро бо кишварҳои минтақаҳои гуногуни олам роҳандозӣ намуда густариш медиҳем, иброз доштанд сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба рушду таҳкими робитаҳои дӯстӣ ва ҳамкории гуногунҷанбаи судманди Тоҷикистон бо Ҷумҳурии Мардумии Чин, Иттиҳоди Аврупо, Подшоҳии Дания, Ҷумҳурии Юнон, Ҷумҳурии Эстония, Гурҷистон, Подшоҳии ҳошимии Урдун, Буркина-Фасо, Ҷумҳурии Аргентина ва Ҷумҳурии Доминикан андешаронӣ намуданд. ба сафирони навтаъин муроҷиат намуда сарвари давлат таъкид карданд ки Тоҷикистон идомаи шарикӣ бо кишварҳои онҳоро бахши таркибии сиёсати хориҷии худ медонад ва дурнамои онро нек арзёбӣ менамояд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори умед намуданд ки талошҳои пайвастаи сафирон дар ҷодаи рушду такомули робитаҳои гуногунҷанбаи миёни кишварҳо самараву натиҷаҳои нав ба бор хоҳанд овард. дар хотима президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сафирони нав комёбӣ хоста ба роҳбарони давлатҳои онҳо салому паёми гарм ирсол намуданд. бахшида ба рӯзи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва 33-солагии иҷлосияи таърихии 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии тантанавии раёсати тандурустии шаҳри Душанбе баргузор гардид. маълумоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. дар чорабинии тантанавии раёсати тандурустии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бахшида ба рӯзи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва 33-солагии иҷлосияи таърихии 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, собиқадорони меҳнат, аъзои Шӯрои кӯҳансолони ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон Ғайбулло Афзал ва Хурсанд Зикиров, роҳбарият ва кормандони раёсат, табибони муассисаҳои тиббии пойтахт иштирок ва суханронӣ намуданд. дар сухани ифтитоҳӣ сардори раёсати номбурд
бурда изҳор дошт ки дар таърихи давлатдории кишварҳои ҷаҳон шахсиятҳои таърихӣ барҷаставу номбардоре вомехӯранд ки дар марҳалаву вазъиятҳои барои давлаташон мураккабу ҳассос ба арсаи сиёсат омада суботу осоиштагӣ ва роҳи рушди минбаъдаи мамлакати худро муайян намуда дар болоравии обрӯву мақоми давлаташон нақши абадӣ гузоштаанд. ниҳоди президент ҳамчун падидаи сиёсии ҳуқуқӣ дар ташаккул ва таҳкими давлату давлатдории мамолики ҷаҳон дар марҳилаҳои муайяни таърихӣ нақши басе муҳим дорад. бахусус агар ба таърихи ташаккул ва рушди давлатдории тоҷикистон назар андозем, дар роҳи эъмори давлатдории навини тоҷикистон нақши ин ниҳод калидии арзёбӣ мегардад. иштирокчиёни дигари ҳамоиш ҳамчунин баён доштанд ки дар иртибот ба ин рӯзи таърихӣ саҳми пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар роҳи эъмори давлатдории навини тоҷикистон ки давлатро аз фаноёбӣ ва миллатро аз парокандашавӣ наҷот дода бо қадамҳои қатъӣ барои таъмини сулҳу субот рушди бемайлони соҳаҳои иҷтимоӣ ва иқтисодии мамлакат саҳми арзанда гузоштанд махсус иброз бояд намуд. ҳамчунин зикр гардид ки баланд бардоштани обрӯву нуфузи тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ бо таъмини сулҳу субот сарҷамъ намудани миллат ташаббускори ҳалли масъалаҳои глобалӣ оид ба об шинохта шудани президенти ҷумҳурии тоҷикистон мояи ифтихори ҳар фарди бонангу номуси миллат мебошад. бояд гуфт ки хизматҳои арзишманд ва заҳматҳои шабонарӯзии пешвои миллат ҳамарӯза мавриди таваҷҷӯҳу қадршиносӣ қарор доранд ва имрӯз ҷаҳониён ба тоҷикистон ва миллати тоҷик бо назари нав менигаранд. дар интиҳои чорабинии вобаста ба ин санаи таърихӣ ба иштирокчиён собиқадорони меҳнат ва фаъолони соҳаи тандурустии пойтахт сипосномаву тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардиданд. дар иттифоқи нависандагони тоҷикистон анҷумани 16-уми ин иттиҳоди эҷодӣ бо иштироки аҳли илму адаби кишвар баргузор шуд ки дар он аз фаъолияти 5-сола ба вакилон ҳисобот дода шуда интихоби раиси иттифоқи нависандагон баррасӣ гардид. зикр шуд ки аҳли илму адаби кишвар дар даврони истиқлол бо офаридани осори пурғановат ва тақвияти худшиносию худогоҳӣ дар ниҳоди насли нав саҳми шоиста доранд. шарҳи бештар дар гузориши навбатии барнома. санаи 11 ноябри соли 2025 анҷумани 16-уми иттифоқи нависандагон дар шаҳри Душанбе бо иштироки намояндагони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати фарҳангии ҷумҳурии Тоҷикистон ва аҳли илму адаби кишвар баргузор гардид. анҷуман нахуст бо манзури паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа Абдулло Раҳмонзода оғоз гардид. пас аз интихоби котибот дар анҷумани 16-ум ва ҳайати комиссияи мандатӣ, раиси иттифоқи нависандагон Низом Қосим аз фаъолияти 5-солаи иттифоқи нависандагон ҳисобот дода иброз дошт ки ин 5 сола давраи таҳкими ваҳдату садоқати халқ ва рушди босуботи кишвар аст. дар ин давра аз ҷумла таваҷҷӯҳ ба адабиёту адибон бештар гардидааст. баргузории озмуну маҳфилҳои адабӣ, ҷашни адибон, асарҳои мондагор, ба ҳар хонанда тақдим намудани шоҳасари тоҷикон ва шоҳнома ки рамзи дирӯзу имрӯз ва ҷовидонии давлати моянд боризтарин падидаҳои ин давра арзёбӣ гардид. зикр шуд ки дар давраи ҳисоботӣ романҳои зиёде аз ҷумла Соярошани Муҳаммад Ғоиб, китобҳои сеюму чоруми Сарои санги Ато Мирхоҷа, Ғуруби Равшан Махсумзод, Ахтари сабзи Додохон Игамзод, Исмоили Сомонии Бароти Абдураҳмон ва чанди дигар ба таб расиданд ки мазмуну моҳият ва ғояву бадеияти онҳо ифодагари рушду равнақи худогоҳӣ, худшиносӣ ва эҳсоси волои ватандӯстӣ ва ифтихори миллиянд. бино ба иттилоъ ҳайати иттифоқи нависандагони Тоҷикистонро 20 нафар шоири халқии Тоҷикистон, 10 нафар нависандаи халқии Тоҷикистон, 15 нафар дорандаи ҷоизаи давлатӣ ба номи Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ, 1 нафар дорандаи ҷоизаи давлатӣ ба номи Абу Али ибни Сино, 2 нафар дорандаи ҷоизаи иттиҳоди давлатҳои мустақил Ситораи иттиҳод, 24 нафар дорандаи ҷоизаи адабӣ ба номи Садриддин Айнӣ, 32 нафар дорандаи ҷоизаи адабӣ ба номи Мирзо Турсунзода ташкил дода, 1 нафар узви Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. сини хурдтарини вакил дар анҷуман 25 сола ва сини калонтарини вакил 91 сола мебошад. дар идома зикр шуд ки иттифоқи нависандагон дар тӯли фаъолияти худ дар тақвияти худшиносии миллӣ, муаррифии адабиёту ҳунар, постори анъанаҳои адабиёти гузаштагон саҳми муассир дорад. пас аз баррасии ҳамаи масъалаҳои рӯзномаи анҷуман, дар интиҳо ба ҳайси раиси иттифоқи нависандагон дигарбора Низом Қосим интихоб гардид.
ҳамасола 10 ноябр дар саросари ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи милитсияи тоҷик ҷашн гирифта мешавад. Бахшида ба ин санаи муҳим дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фирдавсӣ ҳамоиши сиёсии маърифатӣ доир гардид. Дар чорабинӣ роҳбарияти ноҳия, сардорони шуъбаҳои Вазорати корҳои дохилӣ ва Кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар ноҳия иштирок ва суханронӣ намуданд. Тафсилоти бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. нахуст ҷамъомади мазкура роҳбарияти ноҳия ифтитоҳ намуда зимни суханронӣ иброз намуд ки кормандони милитсия ба савганди худ содиқ монда чун сипари боэътимод баҳри ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ ва пешгирии амалу кирдорҳои номатлуб ба таври шабонарӯзӣ фаъолияти ҳамаҷонибаро ба роҳ мондаанд. Сол то сол бо дастгириҳои бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ шароити хизматбарии кормандони мақомоти корҳои дохилии шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои он беҳтар гардида баҳри иҷрои уҳдадориҳои хизматӣ фаъолияти дучанд менамоянд. Мақомоти корҳои дохилӣ ки вазифаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ ва амнияти ҷомеа, таҳкими волояти қонун, ҳифзи ҳуқуқ ва озодиҳои инсон, ҳимояи манфиатҳои қонунии муассисаҳои давлатӣ ва ғайридавлатӣ, ташкилотҳои шакли моликияташон гуногун ва коллективҳои меҳнатӣ, мубориза бо ҷинояткорӣ ба ӯҳдаи онҳо вогузор шудааст. Дар сохтори мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Тоҷикистон яке аз ҷойҳои марказиро ишғол менамоянд. Дигар иштирокдорон зикр намуданд ки дастгириҳои пайвастаи сарвари давлат ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки ба баланд бардоштани инфраструктураи мақомоти корҳои дохилӣ, сатҳи касбият ва маърифати ҳуқуқи кормандони милитсия равона гардидааст, ҳар як фарди бонангу номус ва содиқ ба ватанро водор месозад ки дар иҷрои вазифаҳои хизматии хеш боз ҳам ҷиддитару бо масъулият рафтору муносибат намоянд. Бо итминони комил метавон таъкид намуд ки кормандони милитсия на танҳо дар таҳкими суботи ҷомеа ва риояи қонуният, инчунин дар рушду пояндагии давлати воқеан соҳиби ихтиёру соҳиби истиқлол, демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ намунаи ибрати дигарон хоҳад буд. Зеро милитсия ҳомии назму тартиботи ҷамъиятӣ, муҳофизатгари боэътимоди халқ ва давлат мебошад. Милитсияи пойтахт имрӯз тамоми шароитҳоро барои мубориза бо зуҳурот ва унсурҳои номатлуби ҷомеа дору мебошад. Зеро дар тамоми зинаҳои мақомот кормандони бо салоҳияту бо таҷриба фаъолият менамоянд. Дар қисмати дигари чорабинӣ як қатор кормандони милитсияи ноҳия бо ифтихорнома ва сипосномаи раиси ноҳия қадрдонӣ карда шуданд. Кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ҳама он вазифа ва уҳдадориҳое ки дар наздашон давлату миллат бовар намуда гузоштаанд, сарбаландона баромада имрӯз сипари боэътимоди кишвар мебошанд. баҳри рушди соҳаи сайёҳӣ, тарғиби фарҳанги миллӣ, ҳунарҳои дастӣ, муаррифии зарафиятҳои сайёҳӣ, таъмини фазои фарҳангии пойтахт ва фароғати сокинону меҳмонони он дар доираи тақвияти ҳамкориҳои бародаршаҳрӣ миёни шаҳрҳои Душанбе ва Теҳрон дар боғи Куруши Кабир кӯчаи сайёҳии мавсимӣ ташкил карда шуд. Ғунчагул Нурализода таъссуроти худро аз сайру сайёҳати ин кӯча дар гузориши навбатӣ нақл мекунад. дар доираи густариши ҳамкориҳои бародаршаҳрӣ миёни шаҳрҳои Душанбе ва Теҳрон дар боғи Куруши Кабир кӯчаи сайёҳии мавсимӣ ба фаъолият оғоз кард. дар маросими ифтитиҳои ин тадбир муовини раиси шаҳри Душанбе Дилбар Одилзода, намояндагони шуъбаи сайёҳӣ, роҳбарони сохтурҳои дахлдор, инчунин меҳмонон аз ҷумҳурии исломии Эрон иштирок намуданд. зимни баромад таъкид шуд ки ташкили чунин кӯчаи сайёҳӣ барои боз ҳам беҳтар муаррифӣ шудани мероси ғании миллӣ, ҳунарҳои мардумӣ, маҳсулоти дастӣ ва анъанаҳои фарҳангии тоҷикон ба меҳмонони дохилу хориҷи кишвар замина мегузорад. мақсади мо аз баргузории ин чорабинӣ ба намоиш гузоштани маҳсулоти ватанӣ, яъне армоғони тоҷикӣ, либосҳои миллӣ ва ба намоиш гузоштан шоу барномаҳои фарҳангӣ. ҳамаи шуморо даъват мекунам ба кӯчаи сайёҳӣ, кӯчае ки ҳар шаб давоми як моҳ намоиши барномаҳои фарҳангӣ мешавад. метавонед бо фарзандотон ташриф биёред, боздид кунед. дар рафти чорабинӣ меҳмонон аз гӯшаҳои гуногуни намоишӣ ки ҳунарҳои мардумӣ, хӯрокҳои суннатӣ ва маҳсулоти милливу дастиро дар бар мегирифтанд, боздид намуда бо фарҳангу анъанаҳои мардуми тоҷику форс аз наздик шинос шуданд. кӯчаи сайёҳӣ ҳамчун як минбари муҳим ҷиҳати ҷалби сайёҳони хориҷӣ ба шаҳри Душанбе маҳсуб ёфта, барои бозори ҳунарҳои дастӣ ва дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ заминаи мусоидро фароҳам овардааст. باعث افتخاره که ما در این کوچه گردشگری مهمان شما هستیم. امروز تاریخ 11 نوامبر افتتاح کوچه گردشگری ما آغاز شد. ما پارسال اوایل سال تفاهمنامه همکاری با شرکت دو رئیس جمهور ایران و تاجیکستان امضا کردیم. امروز 11 نوامبر
این کوچه افتتاح شد. امیدواریم در این کوچه هرچه بهتر فرهنگ‌ها و سنت ایران و تاجیکستان بروزتر بشه و با هم بیشتر آشنا بشیم. این کوچه موقت است. ان شاءالله در نوروز امسال ما کوچه ثابت اونجا افتتاح خواهیم کرد. маврид ба зикр аст ки ташкили растаи сайёҳӣ дар доираи баргузории намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии душанбе 2025 аз ҷониби ширкати 7 иқлим бармани ҷумҳурии исломии Эрон дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии сайёҳати диёр шурӯъ аз 11 ноябр то 11 декабри соли равон дар боғи Куруши Кабир амал мекунад. Дар кӯчаи сайёҳии Куруши Кабир баргузории барномаҳои фарҳангӣ, намоиш ва фурӯши маҳсулотҳои ҳунарҳои мардумӣ ва дигар чорабинҳои фароғатӣ дар назар аст. Фаъолияти кӯчаи сайёҳии Куруши Кабир ҳамарӯза аз соати 11 то 22 бо инобати ташкили барномаҳои фарҳангию фароғатӣ аз соати 18:30 то 20 муқаррар гардидааст. дар вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон мунтазам рӯнамоии асарҳои тозанашр ташкил карда мешавад. зимни як чорабини маърифатӣ ин навбат рӯнамоии китоби шоири халқи Тоҷикистон Камол Насрулло ҳунар ҳусн асту дониш ҷони шеър аст баргузор гардид. тафсилот дар гузориши ҳамкоронамон. бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон бо иштироки васеъ аҳли илму адаб рӯнамоии китоби шоири халқи тоҷикистон Камол Насрулло ҳунар ҳусн асту дониш ҷони шеър аст доир гардид. Камол Насрулло дар китоби мазкур ба таври нақди адабӣ эҷодиёти шоирони муосир ва мавқеи аҳли адабро мавриди таҳлил қарор додааст. дар суханронии худ муовини вазири фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон шоири халқи тоҷикистон Давлат Сафар таъкид намуд ки адабиёти миллӣ ва шеъру сухани адибони мо ҳамеша таҷассумгари рӯҳияи миллӣ, фарҳангу илму адабу дониш ва суннатҳои миллӣ мебошанд. маҳз дар адабиёти бадеӣ симо ва рӯҳияи миллии ин сарзамин, ормонҳои тарихӣ, ҳадафҳои инсонии ӯро дарёфт. дар солҳои соҳибистиқлолии адабиёти тоҷик бо хусусиятҳои наву дурахшони худ арзи вуҷуд намуд ки он тақозои инъикоси бадеии замон ва таҷассуми бадеии рӯҳияи даврон ва ҳадафҳои бузурги инсонии миллати тоҷик дар ҷодаи худшиносӣ аст. табиист ки дар замони навини эҳёи миллии кишварамон дар партави сиёсати пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон рӯҳияи ягонаи ватандӯстӣ ва ифтихори миллӣ раҳнамои миллат гардид. дар ин замина шоирони маъруфи тоҷик Муҳаммад Ғоиб, Рустами Ваҳоб ва адабиётшинос Абдураҳмон Абдуманонов оид ба муҳтаво ва нақши аҳли илму адаб дар ҷомеа суханронӣ намуданд. бояд қайд намуд ки ба ифтихори рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон санаи 13 ноябри соли 2025 дар филармонияи давлатии тоҷикистон ба номи Ака Шариф Ҷурраев барномаи фарҳанги адабӣ ва рӯнамоии дигар адабиёти тозанашр ки инъикосгари нақши пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон дар эъмори давлатдории тоҷикон мебошад доир мегардад. ҳамчунин дар ин рӯз нашри чоруми маҷаллаи бадеии публисистии адиб ки бо саю талошҳои Камол Насрулло ба таб расиданд муаррифӣ карда шуд. ин нашр паҳлӯҳои гуногуни адабиёт махсусан шеъру насрро фаро мегирад. ҳамзамон дар ин нашр аз адабиёти ҷаҳон маводҳои ҷолибу хонданбоб ҷо дода шуданд. масъулини муассисаи давлатии осурхонаи миллӣ бо мақсади арҷгузорӣ ба мероси илмии донишмандон ва муҳаққиқони варзида мунтазам ҳамоишҳои илмию маърифатиро ташкилу баргузор менамоянд. дар идомаи чунин тадбирҳои судманд конференсияи илмии назариявии байналмилалӣ таҳти унвони саҳми Давлатхоҷа Довудӣ дар рушди илмии бостоншиносӣ ва сикашиносии Тоҷикистон баргузор гардид. ҷузъиёти бештар дар матлаби навбатии барнома. дар таърихи илму фарҳанги тоҷикон шахсиятҳое ҳастанд ки бо заҳмати пайгирона, садоқат ба илм ва меҳри беандоза ба ватан тавонистанд пояҳои худшиносӣ ва донишҳои миллиро таҳким бахшанд. яке аз чунин чеҳраҳои барҷаста доктори илмҳои таърих, муҳаққиқ ва омӯзгори шинохта Шодравон Давлатхоҷа Довудӣ мебошад, ки умри пурбаракати худро ба омӯзиши таърихи халқи тоҷик, махсусан давраҳои қадим ва асримёнагӣ бахшидааст. Давлатхоҷа Довудӣ яке аз поягузорони илми сикашиносӣ дар Тоҷикистон ба шумор меравад. таҳқиқоти ӯ дар бораи таърихи иқтисодӣ, тиҷорат ва муомилоти пулӣ дар қаламрави кишвар барои илми тоҷик пояи муосир гузошт ва саҳми назарраси ӯро дар рушди бостоншиносӣ ва иқтисодшиносии таърихӣ таъкид намуд. конференсияи байналмилалӣ минбари муҳими илмӣ ҷиҳати баррасии натиҷаҳои тадқиқоти устод Довудӣ дар соҳаи сикашиносӣ ва таърихи иқтисодӣ, шиносоии ҷавонон бо мактаби илмии ӯ, инчунин таҳкими робитаҳои илмӣ байни муассисаҳои таҳқиқотӣ ва осурхонаҳои кишварҳои минтақа ба ҳисоб меравад. устод Давлатхоҷа Довудӣ дар баробари сикашинос буданаш инчунин дар ҳафриётҳои бостоншиносии дохилӣ ва хориҷӣ низ саҳми назаррас дорад. ҳамзамон устод Давлатхоҷа Довудӣ дар
یادگاری‌های جنوب تاجیکستان و بالاب زرافشان کارهای ماندگی را به سامان رسانده است و بیشتری یادگاری‌هایی که مثلا امروز در آثارخانه ملی حفظ می‌شوند از یادگاری‌های حلقه‌جر ناحیه خراسان، عبدالرحمن جامی، یادگاری صیاد و چمخرغان ناحیه شهرنو می‌شوند که به واسطه دولت‌شاه داوودی در آنجا حفریت‌های باستانشناسی گذرانده و کشفیات‌ها و بازیافت‌های آن را آورده امروز در آثارخانه ملی حفظ می‌گردند. در کنفرانس عالمان و پژوهشگران، دانشجویان، نمایندگان استخوان‌ها و مؤسسه‌های علمی در موضوعهای گوناگون که فراگیری فعالیت علمی دولت‌خواجه داوودی می‌باشند، معروضه‌های خویش را ایران نمودند. همایش به خاطر دانشمند فداکار بخشیده شده است که با صداقت علمی و محبت به وطن، علم تاجیک را به سطح جهانی برآورد. میراث علمی نام برده همچون گنج بی‌بهای فرهنگ ملی برای نسل‌های آینده باقی خواهد ماند. خلاصه شد در انتهای چاره‌بینی. مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه با مقصد اجرای بند 2 نقشه چورابینی‌های مقامات اوید به عملی سازی برنامه دولتی رشد اویله در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2024-2028 در شهر دوشنبه برای سالهای 2024-2026 که با قرار رئیس شهر دوشنبه از 6 اوگوست سال 2024 تصدیق گردیده است، آزمون خوشنامه بهترین را بین اویله‌های نمونوی ناحیه‌های شهر دوشنبه تشکیل نموده است. آزمون جهت تحکیم نهاد اویله و تقویت مسئولیت‌نوکی پدر و مادر و فرزندان در مناسبت‌های اویلوی سازمان یافته است. شرح بیشتر در این باره. ریاست کار با زنان و اویله مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه در بین اویله‌های نمونوی ناحیه‌های پایتخت با مقصد تحکیم نهاد اویله و تقویت مسئولیت‌نوکی پدر و مادر و فرزندان در مناسبت‌های اویلوی دور شهری آزمون خوشنامه بهترین را برگزار نمود. در دور شهری رئیس کمیسیا و اعضای حکمانی آزمون از اویله‌های نمونوی که مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه‌های پایتخت همچون خوشنامه بهترین پیشنهاد نمودند بازدید کردند. کار اعضای حکمان از ناحیه فردوسی از اویله خدای نظر علیارف که بانوی خاندان تاشچیلو علیار و همچون غالب دور ناحیوی آزمون میباشد دیدن نمودند. کمیسیای شهری آزمون از حساب نمایندگان شعبه رشد اجتماعی و رابطه با جامعه، سرایست معارف، ریاست‌های کار با زنان و اویله، کار با جوانان و ورزش، فرهنگ، شعبه دین، تنظیم عنعنه و جشن و مراسم مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه عبارت بوده. کمیسیا در اساس ترتیب مقرر گردیده با راه شناسایی، بررسی نشان دهنده‌ها و گذراندن جلسه‌ها عمل نموده. غالب آزمون را معین می‌نمایند. همین گونه در ناحیه سینا اعضای کمیسیای آزمون از اویله جمال‌الدین اولیمов و همسر او منظوره مددزاده بازدید نمودند. طوری که اطلاع داده شد، بانوی خاندان منظوره مددزاده نامزد علم‌های پداگوژی، دیرکتور لیسه نزد دانشگاه بین‌المللی سیاحی و صاحبکاری تاجیکستان بوده. صاحب 5 فرزند، 3 پسر، 2 دختر، 2 کلین و 6 نبیره میباشد. مورد به ذکر است که آزمون خوشنامه بهترین در شهر دوشنبه در 2 دور برگزار می‌گردد. دور ناحیوی آزمون خوشنامه بهترین در شهرک و محله‌های ناحیه‌های پایتخت موافق طلبات‌های بالازیکر در سطح ضروری برگزار کرده شده. غالبان به دور شهری آزمون 4 خانواده بهترین از هر یک ناحیه پیشنهاد کرده شدند. دور شهری آزمون از 2 قسم عبارت بوده. در قسم اول طبق شرط‌های بالازیکر در خانه استقامتی خانواده سنجش هیئت کمیسیا راه اندازی کرده، در قسمت دوم جمع بحث می‌گردد. خانبیبی برات و زن هنرمند استقامت کننده کوچه امیرشاه ناحیه اسماعیل سامانی داوطلب از ناحیه اسماعیل سامانی در دور شهری آزمون خوشنامه بهترین پیشنهاد گردیده است و اعضای حکمان از خاندان او دیدن کردند. غالبان آزمون از روی طلبات‌های نقش خوشنامه در تحکیم مناسبت‌های اویله‌داری، کسب و هنر آموزی چون عامل تحکیم و پایداری اویله، سهم خوشنامه در صرفه و سرشته‌کاری و روزگارداری، سالمی اویله در مناسبت‌های اویلوی و تربیت دروس فرزندان، سهم اویله در آبادانی خانه، کوچه، شهرک و محله، نقش اویله در حفظ ارزش‌های فرهنگی، سفربر نمودن فرزندان به خدمت مادر وطن معین می‌گردند. شخصان تشبثکاری که در آزمون خوشنامه بهترین در شهر دوشنبه اشتراک فعال می‌نمایند، با افتخارنامه ریاست کار با زنان و اویله مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه سرفراز گردانیده می‌شوند. در پایتخت مملکت شهر دوشنبه مسابقه بین‌المللی جام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اوید به شاهمات آغاز گردید. در این چورابینی مهم ورزشی بهترین شاهماتبازان از 16 کشور جمع آمده میانی هم رقابت میکنند. گزارش از رسمی گشوده شوی مسابقه تهیه شده است.
дар шаҳри душанбе маросими расмии ифтитоҳии мусобиқаи байналмилалӣ оид ба шоҳмот барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо шукӯҳ шаомати хос баргузор гардид. Дар ин чорабини сатҳи баланд варзишгарони маъруф аз кишварҳои гуногуни ҷаҳон ба Тоҷикистон омаданд, то ҳунар ва маҳорату зиракии худро дар ин майдони бузурги зеҳнӣ нишон диҳанд. зимни сухани ифтитоҳӣ масъулон аз аҳамияти рушди шоҳмот дар Тоҷикистон ҳамзамон дастгириву таваҷҷӯҳи пешвои миллат ба пешбурди ин навъи варзиш ёдовар шуданд. тибқи иттилоъ мусобиқа дар чанд давр сурат мегирад ва ғолибони даври ниҳоӣ дар маросими ҷамъбастӣ бо ҷоизаҳои арзанда қадрдонӣ хоҳанд шуд. саҳнаи ифтитоҳ бо барномаи фарҳангӣ, намоиши рамзҳои миллӣ, рақсу бозӣ ва фазои дӯстонаву варзишӣ ҳамроҳ гашт, ки ба ин чорабинӣ рӯҳу ранги тоза бахшид. мақсад аз баргузор намудани ин чорабинӣ ривоҷ додани намуди варзиши шоҳмот дар Тоҷикистон аст ва боз барои он ки шоҳмотбозони тоҷик имконият пайдо намоянд ва бо беҳтарин бозингарони дунё қувватсанҷӣ намоянд ва маҳороти худро баланд намоянд, то ин ки битавонанд дар мусобиқаҳои хориҷ шаъну шарафи Тоҷикистонро баланд бардоранд. Это очень большое событие в жизни, спортивной жизни Таджикистана. И вообще в последнее время очень хорошо играют таджикские шахматисты на международных аренах. Недавно ваш шахматист Джамалдин Илхоми, он играл в Албании на чемпионате мира и хорошо сыграл и выполнил последнюю норму международного мастера, и ему присвоили это звание. И вообще сейчас очень хорошо играет и в других турнирах. Вот в Шосвул там играли ваши шахматисты неплохо. Я думаю, в ближайшем времени не так много осталось, когда мы услышим, что таджикские шахматисты стали гроссмейстерами. сипас мусобиқа бо оғози бозиҳои даври аввал идома ёфта, иштирокчиён ба рӯи шоҳсуфра нишастанд, то саҳифаи ҷолиби наве аз таърихи шоҳмоти тоҷикро рақам зананд. дастан дар корон зикр намуданд, ки чорабинӣ бо мақсади таъмини умавияти шоҳмот дар кишвар ва тарғиби тарзи ҳаёти солим гузаронида мешавад. гуфта мешавад, ки бозии шоҳмот барои рушди тафаккуру андеша ва қобилияти фикронии шахс мусоидат менамояд. бо ин мақсад масъулон тасмим гирифтанд, ки ин чорабинии варзиширо дар сатҳи баланд дуир намоянд. гуфт, ки Федерасияи шоҳмоти Тоҷикистон бо ташкили чунин мусобиқаҳо варзишгарони беҳтаринро муайян намуда барои муаррифии арзандаи Тоҷикистон ба мусобиқаҳои байналмилалӣ сафар бармекунанд. ҳамзамон Федерасияи шоҳмоти кишвар дар идома ҷиҳати рушду густариши ин варзиши зеҳнӣ баргузории боз чанд мусобиқаи дигарро ба нақша гирифтааст. дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба шоҳмот зиёда аз 250 шоҳмотбоз аз 16 кишвар иштирок карда миёни ҳам рақобат намуда барои ба даст овардани ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон талош мекунанд. бинандагони гиромӣ, бо нашри ин матлаб расидем ба фарҷоми барномаи иттилоъоти вақт. барномаҳои дигари телевизиони Душанбе идома доранд. хайр, саломат бошед.